ҳамзат, оё ба фикри ту Роберт Уитакер яке аз ҳама рақибони вазнин барои ту дар вазни миёна мешавад, агар ки мо стили ҷангии ӯро ба назар гирем? Ман намедонам, ҳамаи чизро дар октагон мебинем. Ҳар як ҷангвар барои ту рақиби вазнин шуда метавонад ки рақиби осон шавад. Барои ҳамин мебинем, шояд ки ин муҳорибаи осон шавад, шояд ки муҳорибаи вазнин мешавад. Мо ҳоло намедонем. Тасаввур кун ки Роберт текданҳои туро манъ карда тавонист ва агар ки муҳориба дар стойка гузарад, ту бартарӣ пайдо мекунӣ ё не? Оё ту ӯро ба нокаут равон карда метавонӣ? Ки текданҳои маро манъ карда тавонист, ягон кас. Барои ҳамин ман фикр намекунам ки бо ӯ ҳамаи кор дигар гуна мешавад. Масалан, Камару Усман, ӯ чемпиони бузург буд. Ӯ худаш ҳамаро ба замин меафтонд, лекин ман ӯро ҳам ба замин афтонда тавонистам ва дар якум раунд бартарии калон доштам. ва чаро шахсе ки теквандист ё каратист аст, ман ӯро афтонида наметавонам? Агар мо ӯро бо Усман муқоиса кунем, пас Усман гӯштингири касбӣ буд, ароб не. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Магомед, оиди рақиби ту Александр Ракич, ба фикри ту тарафҳои сахти ӯ чист ва оё ту фикр мекунӣ ки ӯ нақшаҳои туро барбод дода худаш барои камарбанд ҷангидан мехоҳад? албатта, ҳар як нафаре ки зидди ман мебарояд маро шикаст додан мехоҳад. лекин ҳамин ки октагон маҳкам мешавад, онҳо мефаҳманд ки ин кори осон нест. мо ният дорем ки ӯро фавран шикаст диҳем ва ӯ чӣ фикр мекунад, чӣ нақша дорад, барои ман тамоман шавқовар нест. ту гуфтӣ ки Ракич аз чемпион Алекс Перейра дида рақиби сахттар аст. чаро ту чунин фикр дорӣ? ман фикр намекунам ки Ракич рақиби хеле сахт аст. мо медонем ки ӯ дар стойка ҷангида метавонад. ӯ гӯштин дорад. ӯ ин чизро дар муҳорибаҳои худ нишон додааст. оиди чемпион бошад, пас ӯ танҳо зарбазанӣ дорад, тамом. мо ӯро дар гӯштин дидагӣ нестем ки аз дасташ чӣ корҳо меояд. агар ки рӯзи шанбе ту ғолиб шавӣ, пас ин 13-ум ғалабаи пайдарҳами ту мешавад. ягона шахсе ки дар ин вазн зиёдтар ғалаба дорад, ин Ҷон Ҷонс аст. агар ки ту ғолиб шавӣ, ту танҳо муҳорибаи унвонӣ интизор мешавӣ ё ин ки ту дигар муҳорибаро низ қабул мекунӣ? медонӣ, ин қарорро UFC мебарорад. ба ман гуфтанд ки баъди ин муҳориба ман соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавам. барои ҳамин мотиватсия ман хеле калон аст. агар ки чунин шавад ки ба ман дигар рақиб диҳанд, пас мо ба пеш меравем ва касеро ки диҳанд ӯро мешиканем. Макс, Илия ҷангвари хуб аст. агар ки ин гуна намебуд, пас ӯ Волкро ба нокаут равон карда наметавонист. ту бо Конор, Жозе Альдо, Волк, умуман бо беҳтарин аз беҳтаринҳои ин вазн ҷангидагӣ. вақте ки ту ба Илия ҳамчун ҷангвар назар мекунӣ, ту ба ӯ чӣ гуна баҳо медиҳӣ? ё ин ки ӯ ҳоло ҳеҷ чизро исбот кардагӣ нест? гӯш кунед, ӯ ваҳшӣ аст, ҷангвари хуб. бисёриҳо фаромӯш мекунанд ки вақте ки ӯ ба UFC омад, ӯро ҳамчун гӯштингир муаррифӣ мекарданд. аммо дар UFC ӯ рақибони худро ба нокаут равон карданро сар кард. ӯ бокси зебо дорад. ҳамчун ҷангвар ман хетер шуда ва гуфта наметавонам ки ӯ ҷангвари хуб нест. оё ӯ ҳамаи чизро ба мо исбот кард ё не? чизе ки дар кор буд, кае ки дар кор буд, ӯ ҳамаи корро кард то ин ки дар ҷои ҳозир қарор доштааш расад. дар ин ҷо ноэҳтиромӣ буда наметавонад. аммо рӯзи шанбе ӯ бояд ки бо ман вохӯрад. барои ҳамин ҷолиб мешавад. Илия, оё ба фикри ту, агар ту аз пушти нокаут шавӣ, ин чиз имконияти ғолиб шудани туро зиёдтар мекунад? ё ин ки муҳориба тамоми 5 раунд идома диҳад, ту бо ӯ баробар ҷангида метавонӣ? рости гап, албатта ки ман нияти 5 раунд ҷангиданро надорам. ман омодаам ки 10 раунд, 15 раунд ҷангум. ман барои ҳамаи корҳои мекардагии ӯ тайёрам. аммо ман боварӣ надорам ки ин муҳориба то қарори доварон меравад. ман ӯро пеш аз ин кор ба нокаут равон мекунам. агар ту Александр Волкановский ва Макс Холлоуэйро дар як сол бо тариқи нокаут шикаст дода тавонӣ, пас ин кор туро беҳтарин ҷангвари сол карда метавонад.
ман намедонам ки ин гуна қарорҳоро кӣ мебарорад, лекин агар ки онҳо маро беҳтарин ҷангори ҷаҳон шуморанд, пас ман барои ин чиз миннатдор ва қаноатманд мешавам. Агар ки не, пас Перейра низ ин чизро арзанда аст ки беҳтарин ҷангори сол шавад.